сарфи назар аз таъсири пандемияи коронавирус тоҷикистон соли молиявии сипаришударо бо натиҷаҳои мусбат ҷамъбаст намуд. роҳбарияти вазорати молия дар нишасти хабарияшон иттилоъ доданд, ки соли 2020 иқтисодиёти кишвари мо 4.5% афзоиш ёфта ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82.5 миллиард сомонӣ баробар гардидааст. ҳарчанд ки ин нишондод нисбат ба рақамҳои 10 солаи охир 3% камтар аст, вале тавре дар нишаст зикр шуд, соли пандемия буд ва иқтисодиёти аксари кулли кишварҳои ҷаҳон дар соли 2020 бо суръат коҳиш ёфтанд. Як василаи мусбит ҷамъбаст намудани солро муовини аввали вазири молия Ҷамшед Каримзода дар коҳиш додани хароҷоти дуюмдараҷа марбут донист. новобаста ба мушкилиҳои бар асари пандемия ба вуҷуд омада, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист соли 2020 ӯҳдадориҳои иҷтимоии худро низ иҷро намояд. аз ҷумла аз моҳи сентябри соли сипаришуда маошу нафақа ва дигар пардохтпулиҳо ба андозаи муайян афзоиш дода шуд. тавре дар нишасти хабарӣ иттилоъ дода шуд, дар соли равон ҳам тибқи дастури роҳбари давлат нафақаи маъюбон зиёд карда мешавад ва барои ин заминаи моддӣ ҳам вуҷуд дорад. хабарнигорон аз масъулони вазорати молия ҳамчунин роҳу воситаҳои амалӣ намудани ӯҳдадории дигари ҳукумат дар мавриди аз андози ягона озод кардани кишоварзону истеҳсолгаронро пурсон шуданд. ба иттилои Каримзода Ҷамшед, ҳаҷми умумии ин маблағ тақрибан ба 200 миллион сомонӣ баробар аст ва ҳукумат тасмим дорад боз ҳам аз ҳисоби коҳиш додани хароҷоти дуюмдараҷа ин камомадро пӯшонад. иҷрои нақшаи маблағгузории роғун дар соли душвори 2020 низ аз дигар масъалаҳое буд, ки хабарнигорон ба он таваҷҷуҳ зоҳир намуданд. бо назардоште ки имрӯз дар роғун нақшаи буҷети ҷумҳурияи 12 миллиард ва маблағҳои иловатан ҷалб шуда дар дораи 1 миллиарди дигар аз ҳисоби захираҳои молиявӣ барои иҷрои корҳои сохтмонӣ равона гардид. яъне ки дар соли 2020 3.2 миллиард сомонӣ дар соли ҷорӣ аз рӯи нақшае ки буҷетӣ ҳаст, аз рӯи баҳодиҳу имкониятҳое ки мо дорем 2.1 миллиард сомонӣ ба нақша гирифтаем. ба иттилои масъулини вазорати молия бо дар назардошти идома ёфтани вазъияти пандемия дар ҷаҳон, ҷиҳати таҳияи лоиҳаи буҷети соли 2022 дар назди ҳамаи вазорату идораҳо гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шудааст ва мутахассисон вазифадор шуданд, ки бо ба инобат гирифтани хавфҳои эҳтимолии молиявӣ таклифу пешниҳодҳои худро дар ин масъала ироа намоянд.